дӯсте ки ашкҳои шуморо дида дар ғаму андӯҳатон шарик мешавад, қадру манзалати ӯ аз ҳазорон дӯсте ки дар шодию фараҳатон шуморо ҳамроҳӣ менамоянд болотару авлотар аст. пас дар чорсӯи зиндагӣ дар пайи ҷустуҷӯи хушбахтӣ аз он ҳама неъмате ки доред зиёд болоравӣ нанамоед. ин аз бахши 5 далел омодаи пахш аст бо далелҳои аҷоиб. тоҷикистон кишварест ки худ аз кӯл бой аст. имрӯз дар бахши 5 далел тибқи радамандӣ доир ба 5 кӯле ки дар қаламрави тоҷикистон ҷойгир ҳастанду бо ҳаҷм, масоҳат, хусусиятҳои пайдоиш ва ҷойгиршавӣ аз якдигар ба пуррагӣ фарқ мекунанд, маълумот медиҳем ки инҳоянд. дар ҷойи якум ҷой дода шудааст кӯли қарокӯл. кӯли мазкур дар шимоли вилояти Бадахшон ҷойгир буда калонтарин кӯл дар Тоҷикистон маҳсуб меёбад. он дар баландии 3914 метр аз сатҳи баҳр ҷойгир шуда мавзеи онро қуллаҳои сарбафалаки осмонбӯс мисли давра иҳота кардаанд. дарозии кӯл 33 километр, бараш 24 километр ва майдони сатҳи болоии он 380 километри мураббаъро ташкил менамояд. чуқурии кӯл аз 22,5 метр оғоз гардида то ба 236 метр мерасад. ҷойи дуюмро ишғол менамояд кӯли Сарез. ин кӯл дар натиҷаи заминҷунбие ки соли 1911 дар ноҳияи рӯшони вилояти Бадахшон ба вуқӯъ пайваст ба вуҷуд омадааст. дарозии кӯли Сарез 55,8 километр буда чуқуриаш ба 500 метр баробар аст. кӯл дар баландии 3263 метр аз сатҳи баҳр қарор дошта дар он беш аз 16 километри мураббаъ об мавҷуд аст. кӯҳое ки Сарезро иҳота карданд аз сатҳи рӯи кӯл боз то 2415 метр баландтаранд. кӯли мазкур дорои оби аз нигоҳи экологӣ тозаи ошомиданӣ буда тақрибан то 50 метр чуқурии сатҳаш оби бениҳоят мусаффо мебошад. дар кӯл моҳиҳо ва дигар ҷонварони обӣ зиндагӣ менамоянд ки аз ҷумлаи онҳо маринка ва форел маҳсуб меёбанд. дар ҷойи сеюм номнавис гардид кӯли Искандаркӯл. кӯли мазкур дар миёни қаторкӯҳҳои Ҳисору Зарафшон ҷойгир шудааст. ин кӯл ба он хотир номи Искандаркӯлро ба худ касб кардааст ки мувофиқи маълумотҳои таърихӣ якзамоне дар соҳили он Искандари Зулқарнай ё худ Искандари Мақдунӣ ҳангоми роҳ пеш гирифтан сӯи Ҳиндустон дар он ҷо сукунат кардааст. кӯл дар баландии 2195 метр аз сатҳи баҳр дар доманаи қаторкӯҳҳои Ҳисору Зарафшон дар вилояти Суғдоман паҳн кардааст. майдони кӯл 3,4 километри квадратӣ буда чуқурии он ба 72 метр мерасад. дар рӯйхат ҷойи чорумро ишғол менамояд кӯли Зоркӯл. ин кӯл аз сатҳи баҳр дар баландии 4126 метр дар вилояти кӯҳистони Бадахшон дар миёни сарҳади ҷумҳурии Тоҷикистон бо Афғонистон ҷойгир аст. аслан кӯли мазкур то соли 2000 ба парваришгоҳи Зоркӯл тааллуқ дошт ва соли 2000 бошад номи парваришгоҳ ба мамнӯъгоҳи Зоркӯл табдил дода шуд ки то имрӯз дар дохили мамнӯъгоҳ ҷойгир гардидааст. масоҳати мамнӯъгоҳ бошад 87700 гектарро ташкил менамояд. ҳаҷми майдони сатҳи кӯл ба 38,9 километри квадратӣ баробар аст.
дар ҷойи панҷум номнавис гардидааст кӯли яшилкӯл. кӯли мазкур дар баландии 3734 метр аз сатҳи баҳр дар қисми ҷанубии вилояти Бадахшони Тоҷикистон ҷойгир шудааст. атрофи кӯл ниҳоят табиати гуворо дошта, сатҳи майдони он 36 километри квадратӣ ва чуқурияш бошад ба 50 метр баробар аст. махсусан дар баҳорон атрофи он аз ҳисоби гулу гиёҳҳои сабзи баҳорӣ ба худ зебоии дигар касб карда, таваҷҷӯҳи бештари сайёҳонро ҷалб менамояд. мехоҳед ки аз сирру асрори кӯлҳои Тоҷикистон бохабар шавед ва ё аз зебоиҳои нотакрори онҳо бо як нигоҳ манша гирифта ба рӯҳу равонатон оромиш бахшед? пас фурсатро аз даст надода зуд рахти сафар бандиду ба тамошои кӯлҳои Тоҷикистон шитобед.